намегардонанд. Ҳозирашда ҳамин хел пешниҳод шудагӣ буд, ки шумо аввалан аз ҷои истиқомати худтон, яъне ки аз раиси маҳалла бигем, агар ягонтаи шумо бихоҳем ки границаи Қазоқистон сафар кунед ва намедонем озӣ нарх наво чӣ хел аст, мо ҳар чизеро ки пешкаши шумо мекунем ба манфиати шумо мекунем. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. мо имрӯз тасмим гирифтем ки саволҳои шуморо бисёртар хонда ҷавоб бигардонем. Бо диққат гӯш кунед то ба саволҳои худтон ҷавоб бигиред. дар ҳаминҷа нафарҳое ки маро тамошо кардаистед, бародарона аз шумо хоҳиш мекунем ки барои дастгирӣ кардани мо комментарияи ҳамин видеоро бубинед, як номери WhatsApp сохранид карда, ҳамун номери WhatsApp-а дар худтон сохранид кунед ва салом бинависонед барои соҳиби 70 дона падаркаҳои нағз шидан. мавзӯи асосиро шурӯъ мекунем. Як кас нависондаи салом акаи Сорбон. Ман бачама Москва оварданем. Бачам 13 солае. Додарам қати давернис мекунам додарам. Мега ки одамое ки семейни мераванд мегардонашон аз аэропорт. Ҳамин гап ростае ака? Намегардонанд. Ҳозирашда ҳамин хел пешниҳод шудагӣ буд, ки ҳар нафаре ки мисол хешовандаш ё ки бародараш ё шавҳараш дар Россия қарор дорад, агар ки беҷои кор боша ва гуфтанд ки дигар иҷозат натиҳанд барои аҳлу оилашон омадан. Лекин ҳозирашда мақсад дар ибора ягон гапу хабар нестай. Мардум рафтаистиянд. TJ нависондай. Салом алейкум акаи Сорбон. Ман 6 сол пеш аз хизмати ҳарбӣ гурехтагӣ ҳастам. Баъд Москва омадам. боз гашта Тоҷикистон равам. Ҳеҷ намекунам. Агар ки аз часп гирехтагӣ бошен, яъне ки фирор кардан аз комиссарияти ҳарбӣ ҷавобгарии ҷиноӣ дорад. Як кас нависондаи салом бародари азиз. Оиди якка писар мегуфтӣ чӣ кор кардан дар корай ва чӣ хел ҳамин ҳуҷҷата дастрас бикунем. нафарҳое ки як фарзанд мебошен, шумо аввалан аз ҷои истиқомати худтон, яъне ки аз раиси маҳалла бигем, справка мегирен ки дар ҳақиқатан дар онҷа зиндагонӣ мекунед ва дар ҳамин оила шумо як писар ҳастед. ва баъдан загси падару модар, паспорти падару модар ва баъдан шиносномаи худтонро гирифта рафта ба ҳамун военкомати ноҳиятон муроҷиат мекунед ва пешниҳод мекунед ва шуморо ба қайд мегиранд ки дар ҳамин оила як фарзанд ҳастед. Як кас нависонда ассалому алейкум акаи Сорбон. Соли 2020 видваренмон кардагиянд. Штрафам кардагиянд. ҳамин штрафҳо худшон тоза мешаванд. Спориданшон дар кор ҳамира мефаҳмидем ака. вақте ки шуморо штраф мекунанд бародари азиз, шумо уҳдадор ҳастед ки ӯ штрафа пардохт бикунед. наспоридани қарз баъзе вақт сабаб мешавад ки ҳамун муҳлате ки шуморо запрет кардагиянд вақте ки ба охир мерасад ва шумо ки ҷаримаша пардохт кардагӣ набошед, ҳамин сабаб шуда метавонад ки мисол кушодаш накунанд. Як кас нависонда як моҳ рафта обратно омадам Россия. Корда боз мешавад ё 3 моҳ пас омадан дар кор. агар ки мигратсиони картаи работа қати 1 моҳ пас биромада бошен аз Россия, боз метавонед ки обратно сафар бикунед. бародарони азиз ва гиромие ки маро тамошо кардаистед, агар ягонтаи шумо бихоҳем ки границаи Қазоқистон сафар кунед барои перескат кардан, рақамошона дар рӯи экран мемонанд. занг бизанед ва суҳбат кунед. агар ки туғрӣ гирифт суҳбатотон, метавонед ба границаи Қазоқистон сафар кунед ва ҳуҷҷатҳои худтонро аз нав бикунед. Як кас нависонда ассалому алейкум акаи Сорбон. Ман граница бурам. Чӣ мешавад? Регистратсия дорам, патент надорам. дар мигратсионка работа нависондагие. чон мекунам бародарҷон? илтимос ҷавоб диҳед. бародарҷони азиз ва гиромӣ қадр, вақте ки шумо мигратсиони картаи работа мегиред ва вориди Россия мешавед, шумо уҳдадор ҳастед ки патентам бикунед, чунки барои иҷозаи кор патент лозим мебошад. дар ҳолате ки граница гузаштанӣ мешавед ва дар ҳамун таможни контрол вақти гузаштанатон, агар ки аз шумо патент напурсанд, аз рӯи мигратсиони карта дида ягон мушкилӣ намешавад. Насим нависондай. билети душанбе Санкт Петербург чанд пул шудаи? мутаассифона дар мавзӯи нархи билетҳо мо чанд қадар шудагие ки видеоро накардаистем ва намедонем озӣ нарх наво чӣ хел аст. Солиев нависондай. рост мегӯй бародар, телефонотонро проверка мекунанд. асобина телеграмора барои ҳам вез маҳкам кардаистанд. эҳтиёт шавед. Сорбон ошно газ ранги ҳамавақта. зинда ва сарбаланд бошед бародарҷонои азиз ва гиромӣ. мо ҳар чизеро ки пешкаши шумо мекунем ба манфиати шумо мекунем. яъне ки мо мегем бо эҳтиёт бошед. ин мақсади ӯро дорад ки шумо ба Россия ба нияти кору фаъолият сафар карданӣ ки мешен, барен аз пай кортон бошед. мақсад ҳуҷҷатотонро тоғрӣ бикунед ва кору фаъолият кунед. як кас нависондае ки бинен нависта намешавад. бинен нависта мешавад.
ту чӣ хел юристӣ, нависта наметавонӣ. мо барои осон фаҳмидани шумо ҳар чизе ки содда ҳамонро пешкаш мекунем. мо ин чиза дар ҳар барномаҳо мегӯем ва умедвор ҳастем ки шумоам дуруст мефаҳмед. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон. Мегӯянд синну соли даъваткунӣ ба хизмат боло рафтагиай. Ҳамин гап ягон асос дорад ё ин ки не? Мо дар ин мавзӯъ хостем як видео кунем ва бифаҳмонем ки синну соли хизмат боло рафтай ё ин ки не. Чандин боро дар видеоҳо ба ҳамин савол ҷавоб мегардонем, лекин боз ҳамарӯза савол ҳастай. Синну соли даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон боло рафтагӣ нестай. Чӣ хеле ки пештар буд, ҳозирам ҳамун хеле истодагиай. Ин чиза баъзе нафарҳо перепутат мекунанд. Дар Федератсияи Русия синну соли даъваткунӣ ба хизмат ҳозир боло рафтагиай, яъне дар Россия то 30 сола расидагиай. Дар хидмон чӣ хеле ки пештар буд, ҳамун хел истодагиай. Тамошобинони азиз ва гиромӣ, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.